салом дӯстон. Хоб, хуш омадед ба канали Тоҷик Академия. Бори аввал бошад, ҳатман обуна шавед, дарсҳои хуб аст истифода кунед. Дарсҳои забони русӣ, англисӣ ва барномасозиву компютер. Хоб, имрӯз хабаре ки мехоҳам ба шумо диҳам, ин як вебсайти Тоҷик Академия мебошад ки ман як чанд рӯз пеш сохтам. Чӣ вебсайт? Барои омӯзиши забони англисӣ ман сохтам. Ранги як программа сохтамаш. Неким инро намехостам ман публичниш кунам ва ҳамин фикр кардам ки шояд ки ба шумо низ писанд ояд ва дар оянда ҳаминро пешкаш кунем, яъне бисозем, публичниш кунем ва дастрас боша барои ҳама. Хоб, ира ман ссилкаша дар описания мегузорам. Шумо метавонед дар омада кор кунед ва чӣ хел кор мекунад ин вебсайт программа. Хоб, дар ин ҷо бачаҳо, масалан ман забони англисиро камтар фаҳмидагиам. Якум саҳифада масалан салом, хуш омадед ба сайти Тоҷик Академия, хай камтар маълумотай. Хоб, шурӯи дарс мекунем бачаҳо. Қисмати англисӣ медорем ва дар ин ҷо каме дар бораи забони англисӣ мо грамматикаша фаҳмидагиам ки масалан инҷа мо ҷиддӣ нигоҳ накардем ягон чиша, просто ман бар як нафар хостам амин барномаро нишон диҳам ва ба ҳамин сохтамаш. Ва баъд тасмим гирифтем ки шояд аминро публичниш кунем, ба ҳама нишон диҳем ва истифода кунам. Хоб, дар ин ҷо каме машқай масалан ва баъд грамматика ва баъдан қисмати машқҳо дорем. Хоб, дар машқҳо шумо медонед интихоб мекунед чӣ қадар машқ кунед, ки интихоб мекунед 10 та машқ ё ин ки 20 та машқ ё ин ки беохир ин забони англисӣ аст. Ва ҳамин хел дар оянда мо гап задем, тасмим гирифтем агар ки дар канал хоб обуначӣ зиёд шид, мо ҳатман якта вебсайти барои омӯзиши забонҳо ҳатман барои шумо пешкаш мекунем. Шояд ки забонҳо, на танҳо забонҳо, шояд ки барномасозӣ ҳам низ дар он мо чӣ қӯш кунем. Хоб, дар интихоб чӣ хел масалан машқҳо дорем. Мо 10 та машқро мекунем ё 20 та машқ. Ки ин ҳозир ки барномае ки шумо дидем бачаҳо, ин мегӯям ки мо ҷиддӣ нагирифтемаш, танҳо просто як оддитар сохтаемаш. Вақте ки инҳо ҷиддӣ шид, мо ҳатман зиёд мекунем функсияҳои коро шавад ва шумо чӣ мекунем. Хоб, дар ин ҷо масалан чӣ тавоноӣ дорад. Шумо вақте интихоби 10 та мекунед, 10 та машқ, шумо 10 та машқ мекунед якум масалан ва дар ин ҷо сохтанаша мо дар ин ҷо гуфтем ки масалан забони тоҷикро ба англисӣ мегардонед. Хоб, дар ин ҷо ҷавобай. Агар мо ҷавоб бичиқем, лутфан ҳама калимаҳоро интихоб кунед. Як калимаҳоро интихоб кунед дар боло. Мисол дар ин ҷо калимаҳо ҳар хел гузошта шуда, яъне рандом додагием, ноҷо ҳаст, шумо бояд ҷобаҷош кунед. Масалан ман сафар ҳастам. I am сафар. I am сафар ҷавобро мечиқем. Чӣ? Офарин, шумо дуруст ҷавоб додед. I am сафар. Хоб, дигар ҷавоб кор намекунад, мега баъдиро биҷиқ. Масалан баъдиро мечиқем. Ту ҷавон ҳастӣ. Агар ки нависем ки you are young, агар тарҷумааш ҳамин хел мешавад. Агар ки хато бинависем you young are, ҷавоб чӣ мега? Шумо нодуруст ҷавоб додед. Ҷавоби дуруст you are young аст. Хоб, дар ин ҷо аввал ки мо якта ҷавоби дуруст додем, сабзиш кард ва дигараша сирх кард. Ва ҳамин хел ки ин ҳаст, мо метавонем дар оянда агар ки обуначӣ зиёд шид ё ин ки хоҳишмандон зиёд кишид, мо ҳатман якта вебсайти калонша месозем ки дар он на танҳо ин гуна, балки забони русӣ низ бошад. Шумо дар ин ҷое ки дар омадед, шояд ки дар ин ҷое бигзорем ки интихоби забон ки кадом забонро мехоҳед дарс хонӣ, ё ин ки забони русиро интихоб мекунӣ ё ки забони англисӣ ё ин ки туркӣ. Хоб, нақшҳо зиёд аст. Масалан агар ки бинем ки талабаҳо бошад, яъне касоне ки мехоҳанд зиёд бошад, хоб ҳатман мекунемаш. Хоб, дар ин ҷо забон шумо интихоб мекунед, ё забони русӣ ё ин ки дигараш. Ва дар ин ҷо мо метавонем дигар бо овоз низ добавит кунем, изофа кунем, яъне ки ӯ баскетбол бозӣ мекунад, ҳаминро ба овоз бошад ки шумо ҷиқен овоз қад бигӯяд ки ӯ баскетбол бозӣ мекунад ва шумо дар ин ҷо чи he plays basketball ё ин ки англисӣ бошад, масалан he play basketball, ва шумо дар ин ҷо ба тоҷикӣ интихоб кунед, ҷобаҷош кунед. Хоб, ҳамин хел барномаи ва дар телефон ин чӣ гуна намоиш медиҳад. Дар телефон чӣ хел дида мешавад? Ҳамин хел аст дар телефон ки шумо метавонед дар описания аст чизаш ва бибинед, тамошо кунед. Умедворам ки ба шумо маъқул мешавад ва ҳамин хел бо ҳамдигар фикр мекунем. Агар ки обуначӣ зиёд шид, хоҳишмандон зиёд шид, мо ҳатман якта барномаро месозем, пешкаши шумо дӯстон мекунем. Хоб, ҳамин хел фикротон дар комментария нависед, чӣ хела барнома маъқултон аст ё ин ки нест.